Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Аллоҳ таолои бузургвор аз мо ва аз шумо розӣ бошад ва моро танҳо ба роҳи рост ҳидоят фармояд. Ё Аллоҳ, туро мепарастем, туро ибодат мекунем ва танҳо аз ту ёрӣ талаб мекунем. Паёме омад аз хоҳарам. Вақте хондам, дигар натавонистам ки хомӯш нишинам. Мавзӯи бисёр нозук, сатру ҳиҷоби хоҳарон. Яке мегӯяд: сатр чӣ лозим? Дилаш ба ислом наздик бошад. Астағфируллоҳ ва Аллоҳ бубахшад моро. Аз Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло талаби дуо мекунем. Ё Аллоҳ, онҳоро ва моро ба роҳи рост ҳидоят намо. Касе сатру ҳиҷоб надоранд ё намехоҳанд, аз шумо илтиҷо дорам, маро беҳуда таҳқир кардаву суханҳои бад нагӯед. Иншааллоҳ далелро баъди суханҳои худам меорам. Баъзе аз мову шумо сатрро пӯшиши сар дар назар дорем, аммо сарро пӯшонида либоси тангу тор мепӯшем. Сад афсӯс, ки мо аз нодонон шудаем. Ҳол он ки мард як тараф истад, занони ғайри мӯминро барои занони мӯмин Аллоҳ таоло номаҳрам гуфтааст. Акнун далел аз суханҳои Аллоҳ. Ва ба занони мӯмин бигӯ, ки чашми худро бипӯшанд ва шармгоҳи худро нигоҳ доранд ва ороиши худро, яъне мавзеъҳои зевар, ошкоро накунанд, магар он чи аз он мавзеъҳо зоҳир шудааст, яъне рӯю ду каф. Ва бояд ки сарандозҳои худро бар гиребонҳои худ фурӯ гузоранд, манзур рӯймолҳои худро, ва ороиши худро намоён накунанд, магар ба шавҳарони хеш ё падарони хеш ё падарони шавҳарони хеш ё писарони худ ё писарони шавҳарони худ ё бародарони худ ё писарони бародарони худ ё писарони хоҳарони хеш ё занони аҳли дини худ ё он касе ки дасташон молики ӯ шудааст, манзур ғуломон, ё пайравоне аз мардон ки соҳиби шаҳват набошанд, ё тифлоне ки ҳанӯз бар шармгоҳи занон огоҳ нашудаанд ва заминро ба пои хеш назананд то он чи аз зевари хеш ки пинҳон мекарданд дониста шавад. Ва эй мӯминон, ҳама якҷо ба сӯи Аллоҳ руҷӯъ кунед, бувад ки растагор шавед. Сураи Нур, ояти 31. Занҳое ки фитнес-клуб, ҳаммоми умумӣ ё шиноварӣ мераванд ва ба худ мегӯянд: ҳама занон ку, агар раҳмату бахшоиши Аллоҳ намебуд, ҳама ба ҷуз андак пайрави шайтони рондашуда мебудем. Аллоҳ ки ба ҷуз ӯ ҳеҷ маъбуде нест, албатта шуморо ба рӯзи қиёмат дар он ҳеҷ шак нест ба ҳам орад. Ва кист ки дар сухан аз Аллоҳ ростгӯтар бошад? Сураи Нисо, ояти 87. Ман аз худам чизе нагуфтам ва намегӯям. Роҳи рост ва ё роҳи хато интихоби ҳар яки мост. Ин суханонам танҳо ёдрасӣ кардан буд. Хулоса ва интихоб кардан аз ҷониби шумост. Аллоҳ моро ба роҳи рост ҳидоят фармояд. Бо эҳтиром, бародари шумо.